ҳоло дар хитои аксияҳои бениҳоят калон дар маркетплейсҳояш оғоз шудагӣ аст, чун аксарияти заводҳо мехоҳанд ки то соли навашон ин борҳоро ба пуррагӣ тамом карда, пас аз соли нав бо борҳои нав корро оғоз кунанд ва дар маркетплейсҳо тақрибан аз 30 то 80% скидкаҳои калон рафта истодааст. лекин нархҳои бор бошад, махсусан дар Русия ва дигар шаҳрҳо якбора қимат шуд, чунки масъалаи доставка нарх боло рафт ва дигар сабабҳо. аз ҳамин ҳисоб мо якчанд бачаҳоро гирифта хостем ки ин корҳоро ёд диҳем, онҳо дар 4 роз ин корҳоро ба пуррагӣ омӯхтанд. تصوراتی همی طرزی زکات کردن و چه نال بدم مکان مینوسی نال بدم مکان واسه تصورات داشتم الحمدلله آجی مقصد درس تمام نشون نشیده و من زکات خدمت مقصد اکل مردم گرفتم درس ما بود داشتم مقصد مردم با ما باور کردن ما بار گرفتستان همین نداره خدمت با کاش الان و اگر مبارز رسانم که همین درسات ما رو دستگیری کرده استن هم چیزا رو اخیر کرده استیم زور رحمت مقصد برای یاد دادن آدمایی که مثلا میگفتن که 7 درس یاد میگیریم یا که نه خیلی برادرها زکات کنین زکات بده короче шукронаи худо ҳама чиза заказ кардан метоем, ҳама чиза мефаҳмем, яъне заказ кардан, проверка кардан, любой чиза мефаҳмем. вале мо ҳама инро дар 7 дарс барои шумо метавонем омӯзем. агар шумо мехоҳед ки борҳоро аз хитои арзон дар хонаҳои худ гирифта пулатонро эконом кунед ё мехоҳед борро заказ карда бизнес кунед, хоҳ оптум хоҳ дона, мо низ барои шумо як скидкаи калон кардагӣ ҳастем ки ҳамин лаҳза ба ин рақамҳо муроҷиат карда худро номнавис кунед.